افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. салом асалакони бибӣ, ман боварӣ дорам ки шумо интизори афсонаҳои моед. инак имшаб ман аз китоби афсонаҳои халқи тоҷик бароятон афсонаи кайкак ва канаякро мехонам. омодаед? инак сар мекунем. ровиёни ахбор, ноқилони осор ва хушачинони хирмани сухан, ҳар ки сухан бар сухани зам кунад, қатрае аз хуни ҷигар кам кунад, овардан ки буд набуд, як кайкаку як канаяк буд. ба якдигар дӯсти ҷонӣ буданд кайкаку канаяк. як пиёла чойро беҳам намедиданд. рӯзе набуд ки кайкак ба хонаи канаяк меҳмон нашавад. як рӯз канаяк дӯсти бо ҷон баробарашро зиёфат карданӣ шуда шир харида омаду ба дег андохта ба таги дег алав монд. ба таги дег ҳезум партофта буд ки аз кӯча овозе ба гӯшаш расид. оҳо, онҷо чӣ гап бошад гуфта аз дар берун рафт. кайкак дид ки алав сахт аланга гирифт. ин алав баланд шуд, мабодо шир надамад гуфта парида ба лаби оташтон шишта буд ки лаббе ба даруни шир афтиду ҷиғ-биғ сӯхта мурда монд. як замон канаяк омад ки кайкак нест. кайкак! ой кайкак! гуфта чор тарафро кофт. нараги кайкакро наёфт. хайр, ягон ҷо рафтагист, омада мемонад гуфта ба дег нигоҳ кард ки кайкак ба даруни шир афтода чаппа шуда мурдааст. фиғони канаяк баромад, рӯяшро канду мӯяшро канду азодор шуд. як вақт аккае ба лаби боми канаяк парида омада дид ки канаяк рӯй кандаву мӯй канда гирья мекунад. шақ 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 шақ. ба ту чӣ шуд канаяк? чаро рӯканда шудӣ? мӯканда шудӣ? чаро инқадар зор зор гирья мекунӣ? шақ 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 гуфта пурсид. канаяк оҳу воҳ гуфта ҷавоб дод ки ман мӯй накунам, ки мӯй кунад? ман гирья накунам, ки гирья кунад? ки бародарам кайкак аз ҷаҳон рафту якаву танҳо мондам ман. дили ака ба канаяк сӯхту ту дар ғами бародарат рӯкандаю мӯканда бошӣ, манам қор аккаи парканда гуфту шақ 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 пару болашро ғурре аз танаш рехт. акаи парканда ба таги чанор рафт. чанор акаро бепару бол нолону гирьён дида ҳайрон шуда пурсид. эй ака, ҳар рӯз пару бол доштӣ, шақ-шақ гуфта шодӣ карда омада ба шохи ман мешиштиву имрӯз чӣ шуд ки пару болат рехтагӣ рӯи замин гирьяву нола карда гаштаӣ? шақ оҳ, дарди маро напурс, гуфт ака. кайкак мурдааст, канаяк рӯйкандаву мӯйканда, ман бошам акаяки парканда. шақ ин хел бошад. манам чанори баргрехта,
гуфта чанори бузург тамоми баргаш ро ба замин рехта лупулуч шуд. фурсати як чойхӯрӣ нагузашта, бузак ба таги чанор бархӯрӣ омада дид ки таги чанор 7 қабат барг рехтааст. эй чанор, ба ту чӣ шуд? ҳар рӯз омада аз тагат якта нимта барг ёфта мехӯрдаму имрӯз ҳамаи баргҳоро партофта луп луч шудӣ. оҳ, дарди маро напурс, гуфт чанор шохҳояшро ларзонда. кайкак мурдааст, канаяк рӯйкандаву мӯйканда, аккаяк парканда, манам чанори баргрехта. бузак ин гапро шунавида шохашро ба танаи чанор зада шикасту бузаки шохшикаста шуд. баъд бузак ташна монда ба лаби ҷӯй рафт. ҷӯй шохҳои шикастаи бузакро дида ҳайрон шуда пурсид: ҳар рӯз обхӯрӣ меомадӣ, шохҳоят бутун буданд, имрӯз чӣ шуд ки шохҳоят шикастанд? дарди маро напурс, гуфт бузак сарашро такон дода. кайкак мурдааст, канаяк рӯйкандаву мӯйканда, аккаяк парканда, чанор баргрехта, манам бузаки шох шикаста. ҷӯй ин гапро шунавида обашро тагурӯ кардан гирифт. оби соф лой олуд шуд. як духтарак ҳар рӯз чарху дукашро бардошта ба лаби ҷӯй меомаду дар сояи дарахт чарх гардонда рисмон меришт. духтарак омада дид ки оби ҷӯй лой аст. эй ҷӯй, гуфт духтарак, ҳар рӯз меомадам, обат оина бар ин софу бехубор буд. имрӯз чӣ шуд ки ин хел лой олуд аст? оҳ, дарди маро напурс, гуфт ҷӯй. обашро сахттар тагурӯй карда. кайкак мурдааст, канаяк рӯйкандаву мӯйканда, аккаяк парканда, чанор баргрехта, бузак шох шикаста, манам обаки лой олуд. духтарак ин гапро шунавида дукашро гирифту ба биниаш халонд. ҳамин вақт бел дар китф бобои обмон омаду духтаракро дида пурсид: ҳар рӯз дар лаби ҷӯю сояи дарахт вақтат чоқ буд духтарам. чарх ришта мешиштиву имрӯз чӣ шуд ки дукатро ба биният халонда ғамгин шиштаӣ? оҳ, амакҷон, дарди маро напурсед, гуфт духтараки дуктарбинӣ. кайкак мурдааст, канаяк рӯйкандаву мӯйканда, аккаяк парканда, чанор баргрехта, бузак шох шикаста, манам духтараки дуктарбинӣ. бобои обмон ин гапро шунавида белашро шикасту манам бобои белшикаста гуфту ба хонаи канаяк рафта ӯро тасалло дод. эй канаяки рӯйкандаву мӯйканда, ту дар ин рӯз яккаву танҳо нестӣ. мо ҳама шарики дарду алами ту ҳастем. ҳа бидон ки дар ғами кайкак ту рӯйкандаву мӯйканда, аккаяк парканда, чанор баргрехта, бузак шох шикаста, духтарак дугдарбинӣ, манам бобояки белшикаста. ана ҳамин буд афсонаи кайкак ва канаяк. асалакони бибӣ, ман боварӣ дорам ки шумо фаҳмидед ки дар ин афсона
درباره دوستی و رفاقت حکایه می کند این افسانه. برای یکایک شما خوب شیرین خواهانم. با شما بودم بیبی شما براحت بانو. افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. خوابتون شیرین برام